ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. Инак фурсат фаро расид ки видео пешкаши ҳамаи тамошобино бигардонем ва ба саволҳое ки ба мо пешкаш шидагӣ дар комментария ҷавоб бигардонем. пешаи барномаро шурӯъ кардан ба шумо хотиррасон мекунем ки шахсое дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд. Агар ба касе духтури дандон дар кор боша, ин ҳами рақамҳое ки дар экран баромад метавонем ба ҳами рақамҳо айноми канали юристиҷа муроҷиат кунед. бо нархи арзон шуморо дандонотонро муолиҷа мекунанд. ва инак барномаро шурӯъ мекунем. дар инҷа як аз қайд кардагӣ дар бораи мавзӯи шартномаи меҳнатӣ, яъне дар кодекси меҳнат моддаи 20 омадагӣ дар бораи мавзӯи шартномаи меҳнатӣ. шартномаи меҳнатӣ муносибатҳои меҳнатии байни корманд ва корфармо мебошад ки мувофиқи ҳамин кодекс мақсад корфармо уҳдадор аст ки ба корманд ҳамчун уҳдадориҳоро пешкаш кунад, яъне корфармо дар ҳавай мақсад мутобиқат бикунаву ҳар чизе ки корфармо ба вай таъкид мекунад иҷро карда шавад. дар моддаи 20 кодекси меҳнат омадагӣ якчанд аз дигар оиди оила савол додагӣ буд, яъне ки саволҳое ки дар кодекси оила қарор доранд, дар кодекси оила тааллуқ доранд. дар ҳамин мавзӯъ саволҳо бисёр буд дар бораи тақсимоти молу мулки зану шавҳар ва ҳуҷҷати аҳдномаи никоҳ чӣ намуд ҳуҷҷате. ҳамин савол пешкаш шидагӣ буд. дар кодекси оила моддаи 40 омадагӣ дар бораи аҳдномаи никоҳ. аҳдномаи никоҳ ҳамон ҳуҷҷатеро мегӯянд ки дар вақти бастани акди никоҳ боз як намуд ҳуҷҷате ҳаст бо номи аҳдномаи никоҳ. аҳдномаи никоҳ барои ҳамин қадар баста мешавад ки яъне дар зиндагӣ хеле ҳолатҳое ки зану шавҳар ҷудо мешаванд, агар ҳуҷҷати аҳдномаи никоҳ бастагӣ бошанд, чӣ молу мулке ки зану шавҳар баъдаи тӯй ба даст овардагианд ба ҳамин воситаи ҳуҷҷат баробар тақсим карда мешавад. ва боз дар бораи моликият хеле ки қайд кардем. моликияти муштараки зану шавҳар дар моддаи 34 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ дар бораи моликияти муштараки зану шавҳар, яъне молу мулке ки зану шавҳар дар давраи занушӯӣ ҷамъ кардагиянд, хеле ки мо қайд кардем баъдаи бастани акди никоҳ ҳамон моликияти муштараки зану шавҳар ба ҳисоб меравад ва ба воситаи аҳдномаи никоҳ ҳамин моликияти муштарак баробар тақсим карда мешавад. мегзарем ба саволи дигар. муслима нависад: кадоме Тоҷикистон мерава, агар самолёт шава, кадоми рафт 5 сола депорт мекунанд. акаҳо, апаҳо, додаро, хоҳаро, май начальникам фаҳмидам. ахбори Тоҷикистон нависад: боз як саволи дигар. ҳозир вазъияти донишгоҳҳо чӣ хел рафта истодааст? дар борааш ҷавоб медодем. чӣ мешавад, чӣ намешавад дар бораи донишгоҳ? чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳамин беморӣ мақсад ба қайд гирифта шудагӣ. аз сабаби ҳамин беморӣ ҳамаи донишгоҳҳо, мактабҳо, садикҳо, бозорҳо, умуман бисёр ҷойҳоро дар ҷумҳурӣ маҳкам кардагиянд. ва аз ҷиҳати ҳамин донишгоҳҳо агар ба назар бигирем, шумо имтиҳонотонро дар назар дошта бошед, имтиҳонҳоро аз ҳамон баллҳои семестри якум ҳисоб мекунанд ва баҳогузорӣ мекунанд. раҷабалӣ каримов нависад: саломат бошӣ ака, ҳамин маркази миллии тестиро як балло кун акаҷон. мо дар ин маврид ба вазири маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон як видео обрашения карда партофтем. бидроен дар ҳамин сайтмон ҳастай дар канал. боз ахбори Тоҷикистон як саволи дигар нависад: салом алайкум бародар, правара хорух гирифтагӣ бошӣ, ты худат айбохтар бошӣ, правара гаи штраф карда боша, куҷо ба роӣ мекунад? мада як гаи гуфт ба хорух роӣ мекунем, гуфт и туғрия ё ки не? савол ма ҷавоб медодем. раҳмат барои ҷавоб. албатта ки корманди гаи дуруст қайд карда, аз ҳар куҷое ки анамура ты дастрас кардӣ ба ҳамон ҷо равона карда мешавад. умедҷон нависад: салом алайкум бародар, як хоҳиши фаврӣ, ҷавобашро интизорем. мағоза кушоданиам, мехоҳам фаҳмам ки налог чӣ гуна мегиранд. мағозаи ман 75 квадрат мебошад. интизори ҷавоби аниқ ҳастем. мутобиқи кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон омадагие ки агар шумо мағоза кушоданӣ бошед, на зиёда аз 10 квадрат бошад, барои вай патент
توری میکنه، یعنی که پاتنت نرخش ای شهادتنامه ارزانتر ای. چخیلی که خودت قید کردی 75 کوادرات، در این حالت خودت شهادتنامه توری میکنی و ممکن ای روی قانون زیاده از 10,000 سومون پولی انداز پرداخت کنی برادر. ислом каримов нависад: якай сорбон ма правама гум кардам, худам дар россияям, метавонам айҳами россия вастанавид кунам праваҳом тоҷикияй картаи. дар ин ҳолат метавонӣ ба сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар федератсияи россия муроҷиат кунӣ ва агар ки муроҷиати тира дархости тира қабул кунанд, албатта ки мешавад, то ҳатто мешавад ки дархост кунӣ худа дар ҷумҳурӣ набошӣ. агар дархоста қабул кунанд, вақте ки ҳуҷҷати ронандагӣ надошта бошӣ, аз ҳамон ҷа ҳуҷҷати ронандагиро дастрас мекунӣ. нибалете никогда нависай: акай юрист, ақаллан як саволи мада ҷавоб де. ту дани момент ҳами хабарҳоро киҷо гуфтаси, худа дар Россия ё ки дар Тоҷикистон? ма бародари азиз ҳами хабарҳоро аз сомонаҳои интернетӣ, аз сайти президент.tj ва дигар шабакаҳо дастрас мекунам ва ба шумо пешкаш мекунам. ва айни ҳол ма дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорам. шарофиддин мусоев нависад: ассалому алайкум, Истанбул душанбе кай рейс мешавад? дар интернет пешкаш кардагии радиои озодӣ рӯзҳои наздик бояд рейси Турсия душанбе шавад бародар. баҳриддин ашуров нависад: бародар, дар Россия қариб 90% муҳоҷиро дар азобанд. Чӣ ба давлат ба доди мо муҳоҷиро намерасад? ҳама камбағало меистану бахшиш бародарои азиз, ҳама камбағало меистану боё мераванд. азоби моро бин ба худо дар кӯчаҳо хобем, дилаш дар шаҳрвандои худаш намесӯзад Тоҷикистон. ака дар иборат чиро қайд кунем бародари азиз? ба ҳамаи худтонам маълуме ки вазъияти Тоҷикистон дар ҳолати мушкил қарор дорад, яъне ки ана ҳамин беморӣ нав авҷи гирифтесияи дар ҷумҳурии Тоҷикистону хеле вазъияти кишвар бад қарор дорад. исмоилзода нависад: не бародар, имрӯз як рейсши танҳо одамои мурдагиро бурдам. бародари ман ҳам шаҳид шуда буд. ба ватан равон кардам. бародарҷоно дар ҳақшон дуо кунед. худованд раҳмату мағфират кунад ҳамаи гузаштагиро. ва бародари азиз, худат нодуруст қайд кардаӣ, танҳо фавтидагона не, ана ҳамун шахсиятое ки ихроҷ шидагӣ буданд, яъне ки депортатсияшон кардагӣ буданд, ана ҳамун шахсиятҳо низ ба ҷумҳурии Тоҷикистон оварда шиданд. як каси дигар дар иҷа нависад: бародаро, дар шаби қадр дар ҳаққи модари ман дуогӯ бошем, беморанд Тоҷикистонда. пешакӣ раҳмат бародаро. шаби қадр гузашт ва на танҳо дар шаби қадр, дар ҳар як намозотон мигзор дуогӯи ҳамаи модарон бошем ки худованд модароро дар болои тори сари мо фарзандон ҳама вақт соябон нигаҳбон бошад. ориф нависад: тез раҳо ҳуй шаванд, брем ба ватан. де ҳамона ёд кардам. ин қадар вақт сабр кардем бародарои азиз, як ками дигар сабр кунед. худованд ки розӣ шид, боз границаҳо кушода мешаванд, ба ватани худтон боз мерасем. ва чандин касои дигар дар бораи границаҳо савол додагиянд ки кай граница кушода мешавад. бародарои азиз, дар ҳамин бора ҳоло ягон маълумоти аниқ ва дақиқ нест ки ма ба шумо пешкаш бикунам. агар ки ягон маълумот пайдо кардем, дарёфт кардем, иншааллоҳ ҳатман ба шумо пешкаш мекунем. ва чандин бародарои дигар дар анами ду видеои ахирони ма комментарияҳое нависанд ки мақсад бояд ма вақти видео мекунам кастуму бурӯ пӯшам, галстук кунам, ана ришом гирифтагӣ бошад, ба дар пеши камера гап занам ва бояд таш нависад ки дипломта дар пеши мон ё чизе дигар дар ёди ман нестад. бародари азиз, бояд дигаш нависад ки тухта мулло мегирӣ, мулло нести, риш мемонӣ, ту юристи дигар. бародари азиз, як хеле бахшиши даъво мекунем дар шабакаҳои интернетӣ ки дар Тоҷикистон риш намемонанд, мо мехоҳем риш бимонем. не ки вақте ки як кас риш мемонад дар пеши видео гап мезананд, бо шумо айби ҳамун одама меёвена гап мезанем ки ришта бигӣ, бериш гап зан. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам ки ба шахсияти як кас расидан ба фикрам ки аз ҷиҳати фарҳанг маърифат на он қадар хуб аст, барое ки дар ин дунё ҳеҷ кас бегуноҳ нестад. бегуноҳ танҳо худованд аст бародарои азиз. ҳама мо бандаҳо гунаҳгорем. барои ҳамин то айби маро кофтан назди худо тавбаву надомат кӯ, дуои худо камтар кун, хубтар аст бародари азиз.
ва оиди гӯя ки ман галстук шумо диплома дар пешим бигирам бародарҷон, ман дар ҳамин барномаҳо чандин маротибаи хеле асабим кардагӣ буданд, дипломама нишон додагӣ буданд. Ва агар он қадар дипломи мара дидан бихоҳӣ, дипломи ма дар кор боша, ин ҳамҷа инстаграми ма подписатсия ки номаш биромад, дар анамун страницаам сурати дипломам ҳастае. Ва ман ба ӯ касое ки комментарияҳои безеб менависанд, ягон гуфтанӣ надорам, бигзор худованд ба ёра ҳидоят кунанд, то ки суханҳои қабеҳ нанависанд. Ва ягон саволи дига боша, саволтона метавонед дар поёни ҳамин видео ба мо пешкаш бикунед ва моро дастгирӣ кунед, дар канали мо обуна шавед. Саволҳои ба илм, ба маърифат бисёртар боша, бо хубтарай, хоҳиш мекунам саволҳои такрорӣ нашавад. Дар паноҳи Аллоҳ бошед ҳама касон.